Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, дар имрӯзи навор боз 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давомхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсул, чизе ки барои реклама бошад, марҳамат сурат маълумота дар WhatsApp иморо кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. Дар имрӯз навор аст Opel Sedan, Opel Hatchback ва аст мошиное ки Opel Vectra акселератори Москва, мошинои грузовой Photon ва Porter ва Toyota Camry 2 ва сечкаҳои объёмӣ ва ВАЗ 2106 бо аст Opel яъне ки акселератори Caravan ва Matiz обшим 12та мошина аст ки бо нархҳои арзон. Баъд дига Opel Hatchback арзон ам аст, баъдро мошиное ки бениҳоят барои шумо. خب کورس امروزه باشد 1000 رول برابر است به 163.50 درهم. با باشد نوار امروزه را سر میکنم تا آخرش تماشا کنید. مرحمت رفتیم. یک ماشین فروشی امروزه ما است دوستان Opel Vectra B است که اونورسال акселератори Москва. Opel Vectra B اونورسال Caravan соли барои 2000 соли که سوچفرش بنزینی خالیه. объем мотори 1.16 коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. Мошин мегӯяд 2 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, страховкаш без конечно, салон тоза, 4 та балони пачка, 4 диска, родной краска, салон тоза. Мошине ки хеле даст як одам дагаштеса ва аяв бародари тоҷики хумонай. Мошин мегӯяд 100% ягон расход надорад. айни ҳол қарор дорад дар Москва, дар метро Шелковская гуфтага аст соҳибаш. нархаш 150,000 рубл аст, бо арзонтар мешавад. тариқи викупка ҳам дода мешавад, ки тариқи мисли кредит мешавад, 3 моҳа тариқи викупка дода мешавад, не ки нархи викупкаш мақсад 170,000 рубл мега. хай бо қатиш гап мезанем. кадоме ки наличи мегирад 150,000 рубл бо арзон мешавад. ҳам викупка дода мешавад, ҳам наличи. чӣ хеле ки ба шумо маъқул бошад, не ки тариқи ранги кредит мешавад. خب این همین رقم‌های راستی است که پایستانی کار میکنم و این رقم‌هاشون در واتساپ هم پیوست. دوستان عزیز، کدومی که از مسکو هم خیلی ماشینی که خریدن باشه ارزان و معامله خوب میشود. میتونه که در رقم‌هاشون زنگ بزنید، میتونه که در واتساپشون نویسید. برای مهنت‌های ما لایکی را زنید، فراموش نکنید و اگر که امکانات که باشه، سلیکای نواری ما رو در واتساپ، ایمیل، تلگرام که جدا که میتونین پلیس کنید و نوار تا آخرش تماشا کنین. امروز فقط نوارای همین ارزان ماشینی که ما در رو کردن همش سروشنای. میگذاریم بعد دی ماشین فروشی. ماشین فروشی نوبتی است دوستان که گروزاوی بورکاش راسته که گروزاوی فوتون سال پریوشش 2011 هم سالی که سویچفرش دیزل کاروبکاش مکانیکه حالت ماشین میگه به نهایت بهترین. گروزاوی فوتون ماشین بورکاش ماشین میگه یگان کمبودی داره، فقط میگیری ماشین کار میکنی، سالن توزه همه جاش کار میکند، بالونش حالت کاریبسون عزیز، یگان جاش پوسیدگی ریختگی ندارد. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғара ва фурӯхта мешавад бо нархи 73,000 сомонӣ ки бо арзонтар ва муомилаи хуб дорад. 2013 сола ки мисол солҳои навшай беҳтарин ҳолат дай. мегири фақат корта пеш мебарӣ. ин ҳамин рақамҳост, рақамҳои TCL Тоҷикистон кор мекунад. ба кадоми шумо гурӯзавои фотон ки лозим бошад марҳамат бештар маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирем. мошин дӯстон азиз айни ҳол дар ноҳияи Данғарада қарор дорад. рақамҳошон кор мекунад, марҳамат бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F аст. бадрон дар кузофи Sedan светои намхели алюминий соли барои 1996 аст ки сӯзишфариш бензини холия. объем мотори 1.6 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин аст. мошин мегӯяд як сола ҳуҷҷат дорад. мошин мегӯяд умуман ягон расход надорад, фақат мегири ҳай мекунӣ. 4 та балон мегӯяд пачка, хадавои нав кардагӣ, салон тоза, 4 дискаҳои равмашка дорад. мошинча мегӯяд ҳолаташ беҳтарин аст. мошин мегӯяд хеле ки дасти як одам да гаштеса. Opel Astra F дар кузофи Sedan сайстаниҳои беҳтарин. то қас суми холия мегӯяд алиш намешавад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ раёни Кӯйбеш мешавад ва фурӯхта мешавад бо нархи 43,000 сомонӣ ки бо арзонтара мешавад. 43,000 сомонӣ баъдро муомила ва савдошон мегӯяд дар назди кафоти мошин омада бинем. рақамошон мегӯяд сайт TCL кор мекунад. кадоми шумо ки мехаред марҳамат занг занед, бо арзон мешавад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии боркаш аст бадрон ки Hyundai Porter 1 светои сафед сайстаниҳои беҳтарин.
соли паравишаш 1999 ҳастае ки сӯзифариши солярка, коробкаш механика, ҳолати шумо мегӯяд беҳтарин ае. Мошина мегӯяд ҳуҷҷатош нав буд шуда гаст, баллонои пеш мегӯяд 50-60% аст ва баллонои ақиб мегӯяд қариб ки пачка ае. Хадавои дора мегӯяд хай мошинча нахадва аст дӯстони азиз, сарошна мефурӯшам. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исфара деҳаи Чоркӯҳ гуфта гаст ва фурӯхта мешавад бо нархи 35,000 сомонӣ ки боз арзон мешавад. Нархаш бениҳоят арзон, ҳамхарид 309 ками кам ай 50,000 боло не ки просто ки маҷбур шуда мега сум дар кора мера арзонтар мефурӯшанд. 35 таш мега бо муомила мешавад. Мошинча бадрон дар ноҳияи шаҳраки Исфарада қарор дорад. Якум рақамош рақамои дастӣ 918 ахираш 37 кор мекунад ва дуюм рақамошам TCL Тоҷикистон нашам кор мекунад. Инашта WhatsApp пайваст доранд. Одамое ки мехарад бо ягон сум арзон мекунад мегам маълумотатон азиз бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Бояд тайга бадрон Opel Astra F ки дар кузофи седан саистанои беҳтарин. соли паравишаш 1997 ҳастае ки сӯзифариш бензини холия, авбио мотораш 1.6 литра, коробкаш механика, саистани мошин мегӯяд беҳтарин ае. Мошин мегӯяд салон тоза, раднои краска, 4 диска, 4 баллонаи 90%. Мошин мегӯяд тоза ка омада бинен. Ягон камбудӣ фақат мегири газ метиҳӣ. Айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва фурӯхта мешавад бо нархи 42,000 сомонӣ ки бо арзонтар карда метиҳанд. 42,000 сомон кадоме ки мехара омада мега аз пеш бин савдо ва муомила мешавад. Инами якта рақам аст, рақамои мегафон аст, промои номерои соҳибшон ае. Мегафон 24 соат кор мекунад. Одамони харидори аниқ боша мега алоқа кана омада мошина аз пеш бинам арзон мекунем. Баллон пачка, салон туда диска, мошин маладёж ина 97 солаи чоткай. 42,000 сомонӣ аст бадро омада бинем мега арзон муомила мекунем. хеле вариантои хуб аст, маълумот дига маълумотча гирем. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Мерседесҳои Е класс бадрон ки соли бароишаш 1995 аст ки ҳамгаз ҳам бензин кор мекунад. Авбио мотораш 2 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин ае. мошине ки баъдро бисёр ба худаш мухлис дорад ва ба худаш мақсад харидор дорад. мошин мегӯяд хеле ки даст як одам нагаштесай. мошин мегӯяд салон тоза, диска радной, баллон ҳолати кори, обшим хансанер ҳама чӣ дорад. камтар мегӯяд мелечовка нарӯшка кор дорад, не ки ва амура бо минус мекунад. камтар нарӯшка кор дорад, дига ҳама ҷои мошин мегӯяд 100% ае. нархи мошин 40,000 сомонӣ мегӯяд, бо арзонтар мекунем ва мошин қарор дорад дар Душанбеи пойтахта. дӯстони азиз, хай кадоме ки ҳамхали хоҳишманд ҳамхали мошин ҳастай, ина рақамош TCL кор мекунад, метавонед ки бештар маълумотча гирен. марамат бештар маълумот аз соҳибашон. агар шумо дар мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат сурат маълумотча дар WhatsApp иморо кунен. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст бадрон ки светои сафед. соли бароишаш 2010 соле ки сӯзишвориш газ бензин кор мекунад. авбио мотор 3.5 литра, коробкаш автомат ае, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин ае. мошин бадро умуман мега ягон меличовка расход надорад. бениҳоят тоза астае ки мошина медоре мекунад роҳат мекунӣ. 4 та баллон пачка, 4 диска, салон тоза, кондитсионер, электропакет, тонировка, ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурӯхта мешавад бо нархи 160 мега бо арзон мешавад. бадрон мошин арзанда барое ки баъзе Camry аст ки тоза ҳам нархошон ҳамин хеле ай. 2010 сола ки намедонам Дубай аст ки ами ба фикри Америка барое ки ҳам хел тофтес ай. 160 мега кадоме ки мехара арзон кадан метиҳа мега омада аз пеш бинем ва мошин айни ҳол дар Душанбе ай. рақамошо мегафон аст кадоме шумо ки мехаред маълумот дига маълумотча гирем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz аст бадрон ки светои савзак соли бароишаш 2000 сол аст ки ҳам газ ҳам бензин кор мекунад. мотор 1 литри простой, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. мошин дӯстони азиз радной краска, салон тоза, баллон 80%, хай мошинча мегӯяд нахадвай, лекин нашуд хадавой ва ҳуҷҷатош ягон чи гуфтагӣ нестай. электропакет, мошин бениҳоят экономӣ ва тозаҳакай.
мошинчае ки экарони тозаҳак барои дахтародам мешава, ҳам барои бачаҳо мошинчае ки барои оилавӣ зурай. нархша мега 20 000 сомонӣ мегем, бо арзонтар карда метавонед ва дӯстон азиз мошин дар пойтахта фақат дуруни шаҳр гаштага. Мошин мега хеле ягон кораи вазби не тозаҳак. хаем чӣ маълумоте ки ҳаста мо ба шумо пешкаш кардем, кадомтон ки мехоҳед рақамош аз мегафон кор мекунад, маромад занг занед. 20 мега бо арзон мешавад, занг занед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Daiwon Nexia аст бадро ки соли барои 1996 аст ки ҳам газ, ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.6 литри простой, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин ай. мошин мега аккумулятор пачка, губкават кадагай, хадавой кадагай, мошин мегад электропакетош ҳамаш кор мегад, сентра замок, фарош кисени, ҳуҷҷатош мегад солона хай бур шудага аст ай, краска радной аст ай, мошин хай 4 диска балон нав. фароксен электропакет кор мегад, губкават кадагай, хадавой кадагай, ҳамаш аккумуляторош кати пачка ай. мошине ки тозаҳак. нархша мега 17 000 сомонӣ мегем, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад дар Душанбе пойтахта. дӯстон азиз, Daiwon Nexia сайстенои хуб берасход хай арзанда аст. черепахош мега якташ мега вари дорад, не ки якта мисол ҳамин черепахош мега вари дорад, не ки ба хайра ягон мушкилӣ намекунад. тоқа суми холи умуман алиш намешавад. кадоме ки мехарад марамад занг занад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро ки Mercedes-ои Benz C-класс сечка объёмни кадагиам хелай. соли барои 1995 аст ки ҳам газ, ҳам бензин кор мекард. моторош 1.8 литра, коробкаш механика, ҳолати мошин мегад нахадвай. мошин мегад нозада мегад то охири сола мегад ҳуҷҷат ва танировка дорад, яъне ки то охири ҳамин сола мегад ҳам танировка, ҳам ҳуҷҷат дорад. 4 дискаи дигар 4 таблонаи 90% салон тоза, мошинча мегад нахадвай. нархша 46500 сомонӣ мега, бо арзон мешавад ва мошин қарор дорад азиз дар Душанбе. инашам дар Душанбе имрӯза наврон бисёрш ай Душанбе аст бадро ки ҳамашон мошинои нахаду 46500 муомила мешавад. хоб рақамош аст мегафон кор мега, кадоми шумо ам хел сечка мехаред, маромад бештар маълумотча гиред. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшии навбатӣ аст бадро ки Opel Astra F дар кузови хетчбек бо нархҳои арзон, сайстенои беҳтарин. соли барои 1994 аст ки ҳам газ, ҳам бензин кор мекунад. мотор 1.6 литри простой, экономни, коробка механика, ҳолати мошин мегад беҳтарин ай. ҳуҷҷатош ҳастай, салон тоза ай, радной краска, 4 калпак, балоншам ҳолати кория, мошинча мегад хай нахадвай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор ва фурӯхта мешавад бо нархи 19 000 сомонӣ ки боз кадоме ки мегирад арзонтар ва муомилаи хуб мекунанд. ай 19 000 сомонӣ брадорон бо арзон мешавад, мумкин хай 15 та, мумкин 16 17, мумкин ам хи нархода тиянтона бо худтон тамос гиред. рақамош раста мегафон кор мекунад ва дӯстон азиз занг занед. ва ин буд навори имрӯза то видеои оянда.